камтар равшанӣ андозам дар бораи якчанд саволои шумо. баъзетон нависта гастед ки муаллим шумо дарсҳои гузашта як дарсома гуфтагӣ будед ки пулатона хишт ба табдил додан намонед. ҳозир инҷа бо мегӯед ки недвижимост қатъи кор кунед чӣ. бале бародари азизам, вақт ман мазмуни гапи ман чи агаке пул доштагӣ бошед, мисол ҳамто аз бизнес кардан наметавом, хай хона гирифта мемонам меистад барои фарзандам ё барои як рӯз фарзандто калон шуд истифода мекунад гуфта, ҳамто ҳамин кора накунед. Якта хона гирам монам истодас гуфта ёки камтар пул доред рафта коттедж созам, ин хел накунед. вақте ки ман дарси гузашта дар бораи недвижимост гуфтам, ман гап задам чӣ хел бизнес недвижимостро сохтан, чӣ хел дар бизнеси недвижимост шумо пул кор кардан метавонед. шумо барои ҳама қадар дарсҳои мана вақте ки гӯш мекунед, чуқур гӯш кардан ёд гиред ки фаҳмед. недвижимост ба бисёр чизҳои хубаш аст, агар ки ёд гиред шумо. яке аз чизҳои асосие ки недвижимост баҳай, даже ҳамин худатон ба хонае ки мекунед, барои худатон агар хона кунед, агар ҳамон ёке барои зиндагии худатонам ки агар ки хона кунед, ҳамон хонае кунед ки вай ликвидни бошад. Ликвидни гуфта чизе мегӯянд бизнес ба ликвидни гуфта ҳамон недвижимост мо дар назар дорем ки вай шумо пул карданаш осон ай. вай шумо ба осонӣ ба пул табдил додан метавонед. мисол баъзе бачаҳо мебинам ё хона мекунад як ҷое ба ки ва ҳеҷ кас намегирад, ё фурӯхтан наметавонад, ё ки хона мекунад ки хонаи 2 этажа 3 этажа ёки коттеҷи калон мекунад ки ва ҳар кас ба ин хел пули бисёр нест ки баъд ин хел хонаҳоя харад аз шумо. барои вақте ки шумо хона мекунед, як ҷое ба хона кунед ки ҷо хотиратон ба дарси гузашта ман гуфтагӣ будам ликвидн аст. барои ҳамон барои недвижимост чизи асосиш ҳамине ки як ҷое ба буданаш дар ки шумо ава пул кардан тавонед. ҳамин самин главни чизе ки шумо бояд ки ҳамин чи ба диққат карда ба худатон сахт ба қайд гирифта истифода баред. ман ҳамин чи ай чиба ки ликвидни недвижимост ҳама вақт капитал ай. неликвидни недвижимост капитал нест. капитал неликвидни недвижимост аста-аста кӯҳна шудан мегирад, аста-аста налогаш хӯрдан мегирад ҳамон дар худи стоимости недвижимоста ва аста-аста ремонташ кӯҳна шудан мегирад, рӯза рӯз гандаш доб рафтан мегирад. барои ҳама қадар мехоҳам ки шумо ин чи бак равшанӣ андозам ки шумо дуруст фаҳмед. дарсҳои гузашта ман дар бораи бизнес недвижимост гуфтагӣ, дар бораи худатон ба хона гирифта кардантон не ҳамон вақте ки худатон багиред ликвид созед, ликвид накарда гиред, даромада ки ҳавая фурӯхтан тавонед. агар шумо дар қишлоқҷоҳо зиндагӣ мекунед, дур зиндагӣ мекунед, зиёда аз 50 мумкин 60% аҳолии Тоҷикистон дар қишлоқҷоҳо мумкин зиндагӣ кунанд. барои қонаҳои қимат накунед дар қишлоқҷоҳо. дар қишлоқҷоҳо хонаи қимата кардан мазмун надорад. чиба мазмун надорад? чиба ки вая шумо фурӯхтан наметавонед. шумо бояд ки мана ин чизша фикр кардан гиред. вақте ки шумо дар қишлоқҷоҳо хонаи слишкам қимат мекунед, ба дабдаба карда мекунед, ҳавай капитали шумо зиёд намекунад. шумо хонаи ба дабдаба кунед дар қишлоқҷоҳо, дар районҳо, ҳамон вақте ба ки даромади калон дошта бошед, ҳамон вақте ба ки бизнес сохта бошед. фикри шумо агар ки шумо музди меҳнат қатъи кор карда истода бошед, музди меҳнати калони даромади калон ай. ман мисол гӯям шумо $2000 даромад доред ҳар моҳ, мумкин $3000 даромад доред. музди меҳнат қатъи неки бизнес нею, шумо ҳамчун оилакатон музди меҳнат қатъи. ҳамин музди меҳнати калон ин даромад ҳисоб меша ё не? фикри шумо қатъи. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед, музди меҳнат ягон вақт даромади калон ҳисоб намеша. чиба ки музди меҳнат ҳамин хел аст ки агар ки шумо ҳамин рӯз аз кор гиранд ё ки худатон касал шудед ё ки ягон дигар чизи дига фосмажор шуда монад, ага ҳамин даромадатон нест мешад. вақте ки даромадатон нест шуд, шумо хароҷоти зиёд ба одат кардагӣ беҳад қим меша зиндагӣ кардан. барои ҳама қадар музди меҳнат вай даромад ҳисоб намешад. барои аз музди меҳнататон ориентир накунед, я аз болои музди меҳнат ба нигаҳ карда хонаи ба дабдаба насозед дар қишлоқҷоҳо. агар ки бизнестон бошаду даромади хуб дошта бошеду бизнесатон ин хеле як стабилни бошад, стабилни гуфта чизе мегӯянд доимо як муқаррарӣ, як доимо шуда бошад, баъд вай қишлоқҷоҳ районҷоҳо ба хонаи вай